Best Rap Stars Records. Yo, Emrik Odamo хато мекунанд, марам хато кардам. Даки ҷо бади вақте ки ман тира фарёд кардам, кати чи бади вақте ки ман тира бовус доштам, аки ба ёд овардӣ ман тира фаромӯш кардам, меқадар фарисо беҳуда тира ман ёд кардам. Айби ман нест, ман чӣ дур шидам, ман айта дур шидам, и бозӣ хела давом кард, ман китоба пӯшидам, тира дагона барои бад бурда гур кадай ман мехостам кати монам, лек номусум намондак, ман тира намебахшим, и қасол мара сӯзонди, ман тира намебахшим, обеди дама резонди, чорум сола рафтеса, дили ман бодар кадеса, як бор намегида ки ҷо бошад шикоро кадеста, сентр ба сентр гашта номон, як ҷоя бада номон, ай ҳаёт сер кади нагу, мехома катид монам, мара ошиқ кади ту, хела азобам додӣ, барқаси ма кади рафти кати дигаро гап задӣ, ай ҳамаи сай заблокат кардам, номеро тагум кардам, сурато як ҷоя баданора удалит кардам, бега фасон када кати дигонат бади ҳар сада суратото намедидам да инстаграм ҳар ҷода, даки ҷо бади вақте ки ман тира фарёд кардам, кати ки бади вақте ки ман тира бо дӯст доштам, аки ба ёд овардӣ ман тира фаромӯш кардам, меқадар сари сол беҳуда тира ман ёд кардам, даки ҷо бади вақте ки ман тира фарёд кардам, кати ки бади вақте ки ман тира бо дӯст доштам, аки ба ёд овардӣ ман тира фаромӯш кардам, меқадар сари сол беҳуда тира ман ёд кардам, да пеши чашм бой корит кардан ман хаб бадам, ко чашм кур мешид ки тира ман намедидам, бо ёди мафтуна ғама дар дили ма ҷо кадай, бо ай пишти ду амири бечора чико кадай, вақтҳои кӯдакӣ мегаштем дар боғи рӯдакӣ, бас ки най пуштам па заданати олиям кӯдакӣ, камай одаме ки дарди мара гӯш карда мефаҳмад, ту уже ёфти ба хита ба ҷонаки моги фаҳмад, нанавис мегум даимо, эй берам, эй беимон, сад солам гузара, рӯзҳои пеш мемонад дар ёдам, бахшиш напрс ман тида бовар кардам, дил додам, дигар дард надорам, суратота уже ма дар додам, ай ҳаётам нест кардам, та дигар парвота надорам, қасам нахе дурӯғ нагӯ ки ман тира дӯст медорам, ханда мегира ба ёдам мея рӯзи вохиримон, чандта шахсам дода бадам соз бидай аммо дуримон, даки ҷо бади вақте ки ман тира фарёд кардам, кати ки бади вақте ки ман тира бо дӯст доштам, аки ба ёд овардӣ ман тира фаромӯш кардам, меқадар сари сол беҳуда тира ман ёд кардам, даки ҷо бади вақте ки ман тира фарёд кардам, кати ки бади вақте ки ман тира бо дӯст доштам, аки ба ёд овардӣ ман тира фаромӯш кардам, меқадар сари сол беҳуда тира ман ёд кардам. беҳтарин репҳои ошиқӣ дар сомонаи ютуб аз канали Шаҳбоз Диҷей. Дӯстон лайк ва обуна шуданро фаромӯш насозед.